салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. Райҳона Ҳакимова баъди он ки шавҳараш ӯро бо ду фарзандаш партофта рафт, маҷбур шуд ки марди кор шавад. зан аз кори душвортарин ҳам наметарсад. хишт мебардорад, семент мерезад. чизи асосӣ он аст ки оила гурусна намонад. зан даромади доимӣ надорад. вай дар фейсбук ва сомонтиҷӣ таблиғ мегузорад ки ӯ сто аст ва ҳама корро медонад. ман ҳамеша дар зиндагӣ душвориҳо доштам. дар аввал дар сохтмон кор мекардам. аз инро таҷриба дорам. ки ба эълон занг мезанад дар майдони сохтмон ё тоза кардан муҳим нест. ман кор мекунам. ин кори муқаррарӣ аст. рӯзона 50-40 сомонӣ медиҳанд. агар дусе қолин шустан ояд 100 сомонӣ ба даст меорӣ. илова бар ин онҳо ғизо ҳам медиҳанд, мегӯяд ӯ. ва иқрор мешавад ки вақте дар хона пораен ҳам нон нест, ӯро як эҳсоси воқеӣ фаро мегирад ки чӣ гуна ба фарзандонаш ғизо медиҳад. аз инро ман ҳар дақиқа телефонамро тафтиш мекунам то бубинам ки оё барои имрӯз ягон фармоиш вуҷуд дорад ё не. гуфтааст зан. ба гуфтаи зан бӯи плёнкаҳои пластикие ки ба ҷои шиша дар тирезаҳо гузошта шудааст хеле сахт эҳсос мешавад. бӯи ҳуҷра даҳшатнок аст. вақте ки ман хӯрок мепазам, тамоми ҳуҷра буғ мешавад. метавонам дарро кушоям, аммо метарсам ки бачаҳо сард мешаванд. мо ҳамин тавр зиндагӣ мекунем, меафзояд Райҳон. дӯстони азиз, шумо дар бораи ин масъала чӣ фикру ақида доред? марҳамат дар комментария нависед. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев ва ин буд барномаи хабар барои ту. то хабарҳои оянда дӯстони азиз, шоду пирӯз бошед. хайр.